салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азиз, ман инҷа уборка дорам ва хостам шумода бугум ки духтарако камакаки дигамон то открытияи атомида Тоҷикистон. Камакаки дигамон то москваравима ва айҳози шумо метавонед қати мо ҳамкорӣ кунед, рақамҳои мо да бинависед. Ман ҳама кора шумо да мефаҳмонам, кор беҳад осон е. Дар линияи мо кор кардан одно удовольствие. Оиликора дар рӯи экран хитон бинед. Любойтатон метавонед биёед оиди кор пурсен, маълумот гирем ва баъдан кора оғоз кунем. Дар 6 моҳ ҳамин 1800 рубля як бор харид мекунем. ҳозир духтаро постоянно харид кардестиян, шиносошонда тавсия додестиян ва оиликои калон гирифтестиян. Шумо низ метавонед анам хеле олӣ гиред, кор кунед ва дар бораи маҳсулоти хубтар маълумот гиред ки мисол ҳам барои саломатӣ, ҳам барои зебогӣ. рақамҳои рӯи экран бинависед дӯстои азиз. ман ҳамаша мефаҳмонам. ин командаи мо рақамоша кор беҳад осона. дарав оиликда меброранд, ёрдамтон мекунанд, консультатсия, регистратсия, ҳама чи бепулай. дер накунед. вақте ки ширкат дар Тоҷикистон аллакай кушода шуд, шумо уже як гала одам дар тактон регистратсия мешавад, ба хотире ки шумо яке ай аввалинҳое ки ҳамроҳи мо пайваст шудед. ана дӯстои азиз, фаромӯш накунед ки кори осон барои занҳо танҳо атомияй. дӯстои азиз, ман инҷа машқҳои бегоҳирӯзӣ дорам. Не ки ҳаминҷоя одам залул омадаста тик-тик имзо махмози ким ки чувствует кардеста. монен дафтар китобтона. чандта ду гирифтаги шумо? ами якта имзо ё чандта имзо? имзои муборак дар куҷо мону? Вот здесь? Да. имзои ма дӯстон. Бо тамом бо ягон ҷой дига дамону? мондагиим дидеа сари вақт имзоро мемонум. дӯстони азиз, добрый обед. Ба шуморо гуфтам ки Рамнали биёя обед мепази ужин. хомшурбои ма я 4 соат жуштагида. хамлоим шидагия ки ногуфтани гӯштус. дӯстои азиз, чой гирифтем қати Рамнали. мо ҳамҷа столу интихоб карда будем. ман гуфтам ка нишон дидем ча маъқул мешавашад. даётон аст сери стол. не ҳамин сумкаи маро дида мега нахӯта ҳамин свети хаки сумка харе. ин да свету ярки маъқула ярки. маълума гап занид. жмучи мурдани гап занид нем хали азур бои жизнерадость нукта. خلاصه دوستو столи ма маъқул нашуд. Рамоналида анами стол маъқул шуда. мега ки анами стола мегирем, анами хушбай. ман мегум мемардак. барои ки стулош ходи дар дуниями сума. ман мегум мо 8 касем, чихе 4 стул мегирем. мега шумо ама каса намехреку. ман мегум майли я день рождения чико мекунем ба. не день рождения залда мешинем, анамира мегирем мега. Достои азизи намине $620 да. мо харид кардем. аввало не ки пиёда бурдестем. Рамонали мегӯяд хоб $620 харид кунем, пиёда барем. чия иҷода? ана чӣ мегардем? витишка ва сенсорный. чӣ мегӯяд амура Рамонали? дастда чиай? не я чӣ дига гуфтамш. сенсорный хай карчам болои пита. боло шайку. ана ини чорни ход қас мерем. як гала хор дора гуфтем биё дар офис партоем сон гуфт. баъд духтаро духовкаш монда. духовкаш қимат. я магарем як бор дигар Рамонали брава рейс биёя баъд духовка мо бихарем. пока амиқа. дӯстони азиз, мо иҷа омадем обед кардем Султон плюс кати Рамонали. ба бояд мо биравем чи ҷои мебелсозкунак. як гала одамо дар ҳамҷа оилавӣ бисёртар меомадиянд дар Султон плюс. не ки дар ин мобайн медонед дар пеши мо як духтарак хеле хай намегӯям чӣ пуштак буд. вай қатия мардак омадан. маълума ки вай мардак зан дора барои калон сол буд. духтарак ёш хай кокет мечит карда. вай да заказ кирд зарядам тамом шидеста. буха зарядник кофад. сумкат ку?
Давно шапа нақл мекунихтар. Хулоса дӯстои азиз гуфтум бо нақл кунем ки бо иёш омадан. Амирӯз кафе рафтем, куҷо рафтем обед, короче бад вай. Ҳамҷо нақл кардани то будум ки я зана қати я мардак даромадан. Уже маълум будан ки занашон нестан, неки маълум буд ки мардак оила дора. Оли мегин таги ҷо медони возрастш маълум буд, ай поведенияш маълум буд хеле. Чаҳар я занак ки ҳамҷо шитаги интересно будакша ӯ Султон плюс ҷое ки занакои мисол хонашин бугум занакое ки як хел ҷо ҳастанд ки мисол ҷо ягон медони ки ами заведения ягон одами соқ намерава. Соқ смисли бешум хеле ӯ заведениаи ҷоие ҳастае ки мисол одамои шудор семейни мераванд. Мисол ягон клубое ки шав рақс мекунад, ягон занаки шудор намерава ки уҷа хистоқабро бишина. Ба ҳамаи занакоро хеле тарсида гуноҳи занам набоша бинама гуфта хеле взгляд доштак да. Ман сразу гуфтам Рамонали ё би гуфту ҳам чӣ кор дорӣ ё радиго дорӣ. Ман уборка доштам майкаи маро бинем. Баъд ман гуфтам ки и гуфтам ман анализ кардам яминда гуфтам ки и короче занашон нестанд. И гуфтам қади нав шиносидагиаи ракабед овардагия ё ҳамкора нав шиносидагия духтарак тоҷики пӯшида будак. Хулоса бавай духтарда гуфтистам ин историяро намонда нақл кунам бо мардак омад. Чӣ мекунӣ Рамонали? Ба хулоса дӯстои азиз интересно тамошо кардан дар вай будак да со сторони тамошо кардан ба хайз чӣ заказ мекунӣ гуфта я соат вай духтар нема ҳеҷ намехӯрам заряд надорам. Уже ин марда калонда ухаживания ин хандовар бетоварда вай намедонад чӣ ухаживать кунам вая. Ваки намехӯрам короче хай салат бигӣ гуфт. Хай ба салат гирифтан шашлик гирифтан муамрӯ парошвак нигоҳ кардистам. Духта вообще намехӯрада. Барои ки встречу якум димда ман кино пино нигоҳ мекунам одамои зо мекашам биханда. Уже на ранги мо шиноси 20 сол зиндагӣ мекардаги салат шакаро ва намак мекунӣ ба кулча хурдан мегирӣ то омадани заказат. Баъд чӣ мада интересно то ман гуфтам ки ами мардаки солдор акдам мекунӣ ҳами гаштест асин Рамонали гуфтестам арзанус дар хона оли буга зани шашлик биёр намебара гуфтам аки боира шашлик хӯрӣ овардай короче ҳарчи мардака гуфтест дабдам. Вообще ами историяро барои чӣ гуфтестам? Барои вай гуфтестам ки духтаро занако қати мардако ягон ҷо мере ягон чӣ намехӯре заказ накунӣ ягон пула расход накунӣ. Ман барои ами дилам суд заказ вай духтар нахӯрд на салат хӯрд на шашлик хӯрд на мо намехӯрам гуфт. Ана ман барои гуфтестам ки занҳои мерубон агар нахӯре вай шутода любой каса просто беҳуда пули амуро расход накунин заказ накунин. Я рӯз дига қати манижа дар кафеи вай будем чити руста будем ба я духтар я бача ва ёш будан да омадам вай ман намехӯрам хай на и бигӣ қариби столи мо будан уҷа чизош қимати даг да ба хая блюда қимат вай бачаи да заказ кард вай ма ҳамун намехӯрам иним тасаракаш хам кафе куҷо бади намехӯрам бачара оварди қати то охирини тасаракаш хам як пиёла чойша хӯрд аммо авқота дастша нарасонд хай вай шота додан рафтан мо қати манижа ва чӣ ҳами авқоти қиматаи заказ кардай нахӯрдай. Мақсади ман ҳамия ки ҳамун занакое ки қати мардако ё ки қати кавалерои нав шинос мешаги мери намехӯре лучше заказ накуне як кофе заказ куне як пирожни агар шумо удоб набоша хӯрдан дар пеши одамо ё ки салат шакаро хӯрдан просто заказ накуне пули мардума расход накуне. Ин гапи ман ягон чӯи дига набуд. Рамонали мега чӣ нақл мекунӣ як ҳоз мегӯй ки ваё шинос будам встреча кардам гуфтам нема чӣ кор дорам миллион кас встреча мекунам. Мара дилам ба ҳама авқото месӯза ки мехарану